Фарорасӣ боз як шоми зебои диёрро дар ин рӯзҳои баҳорӣ ба якояки шумо ба хайр мегӯем, бинандаҳои азиз, ва умед мекунем, ки ин рӯзҳои баҳорӣ ба хонадони якояки шумо хушиву хурсандӣ ва нишоту сурурро ҳадя хоҳад кард. Ва дар ин рӯз ширкати телевизион ва радиои Диёр дар ҳамбастагӣ бо Раёсати Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд тасмим гирифт, то бобати мавзӯи ҷинояткорӣ миёни ноболиғон суҳбате дошта бошем. Ва дар меҳмонии барнома ҳузур доранд Қурбонзода Пайрав Амиршо, нозири калони хадамоти пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони Раёсати Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд. Ва сароғоз шуморо хушомадед мегӯем ба барнома. Ва мо имрӯз бештар бобати ҷинояткорӣ миёни наврасону ҷавонон ва роҳҳои пешгирии ин омил суҳбате хоҳем кард. Ва мехостам сароғоз бобати оморҳое, ки дар даст доред, каме ҳарф мезадед дар давраи ҳисоботӣ. Саломат бошед. Албатта, имрӯз мақомоти корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба гирифтани пеши роҳи ҷинояту ҷинояткорӣ дар байни ноболиғон ва инчунин бурдани корҳои профилактикӣ бобати пешгирӣ намудани анамин зуҳуроти номатлуб шабонарӯзӣ кор карда истодааст. Аз ҷумла хадамоти пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони Раёсати Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ҳама имрӯз дар қаламрави вилоят тамоми шӯъбашаву гурӯҳҳое, ки ҳастанд, фаъолият мекунанд, шабонарӯзӣ вобаста ба анамин решакан намудани қонуншиканӣ, ҳуқуқвайронкунӣ, ҷинояткорӣ дар байни ноболиғон фаъолияти пурсамар бурда истодаанд. Вале бояд қайд намуд, ки албатта ташвишовар аст то як дараҷа. Агар ба анамун таҳлилҳо ва нишондодҳои оморӣ дар як соли, соли 2019, бо назардошти соли 2018 назар афканем, хуб, аз ҷониби ноболиғон дар тӯли як сол 235 адад ҷиноят содир карда шудааст, ки назар бар соли 2018 28 адад зиёд мебошад. Албатта, шумораи ноболиғони ҷиноят содир карда 172 нафар, гарчанде ки нисбат ба соли 2018 ду адад кам бошад ҳам, вале ташвишовар ҳамин аст, ки 108 нафари ана ҳамин ноболиғон хонандаҳои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумиро дар бар мегиранд, яъне он нафароне ҳастанд, ки дар мактаб, дар литсей, дар мактабҳои хусусӣ, умуман муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ новобаста аз шакли ташкили ҳуқуқиашон таҳсил менамоянд, ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд, ҷиноятро содир карданд. Бояд қайд намуд, ки аслан имрӯз дар байни ноболиғон аз ҳама ҳолатҳои ташвишовар ва ҷиноятҳои вазину махсусан вазине, ки ҳаст, ба қайд гирифта шудааст, тибқи ҳисоботҳои оморие, ки такя мекунем, 172 нафари онро ҷиноятҳои дуздӣ ташкил медиҳад, яъне 172 адад ҷинояти дуздӣ дар аз байни анамин 235 адад ҷиноят. Бояд инро қайд намуд, ки аз анамин, хуб, шумораи 172 нафар, хуб, ноболиғоне, ки даст ба содир кардани ҷиноят заданд, 13 нафарашон ҷинси занро ташкил медиҳанд ва 159 нафари дигар бошанд, ҷинси мард ҳастанд. Хуб, агар мо вобаста ба анамин категорияи ҷиноятҳо истода гузарем, албатта, ба ғайр аз ҷинояти дуздӣ, инчунин ҷинояти авбошӣ, ҳатто ҷинояти авбошии гурӯҳӣ аз ҷониби хонандаҳои муассиса, ноболиғон, хуб, хариду фурӯш ва истеъмол кардани ҳатто маводи мухаддир, хуб, инчунин хариду фурӯшу нигаҳ доштан ва истифодаи маводҳои пиротехникӣ ва боқимонда ҷиноятҳоро бошад, дигар категорияи ҷиноятҳое ташкил медиҳанд, ки дар Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба ин ҳолат, хуб, ҷиноят эътироф шудааст. Хуб, агар дар ҳамин 2 моҳи соли ҷорӣ назар афканем, яъне моҳи январ, феврал соли ҷорӣ, шумораи ҷиноят аз ҷониби ноболиғон 36 ададро ташкил медиҳад. Ин дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта чӣ гуна аст? Ин дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта аллакай 16 адад зиёд аст. Шумораи ноболиғони ҷиноят содир карда, албатта, 36 нафар ҳастанд. Дар маҷмӯъ 36 нафар ҷиноят, 36 нафар ноболиғони ҷиноят содир кардаро муайян мекунад ҳисоботҳои оморӣ. Албатта, бояд қайд кард, ки чӣ хеле ки таҳлилҳо нишон медиҳад, имрӯз ноболиғон асосан ҳам дар соли 2018, 2019 ва ҳам дар 2 моҳи соли ҷорӣ, хуб, ҳамаи ҷиноятҳоро ноболиғоне содир карданд, ки синни онҳо аз 14 то 18 соларо дар бар мегирад, яъне ноболиғое, ки ҳамаи ҷиноятҳое, ки мо ҳозир қайд кардем. Синну солашон аз 14 то 18-ро дар бар мегирад. Хуб, агар вобаста ба таҳлили соатҳои содиркардаи ҷиноят дар байни ноболиғон ва ҷавонон, агар дар як соли 2018 2019 мо назар афканем, албатта, гуфта метавонам, ки имрӯз, хуб, аз ҷониби ноболиғон дар тӯли як соли 2018 ва 2019, хуб, аз соати 12 то 8 саҳар 59 адад ҷиноят содир карда шудааст, аз соати 12:00 то соати 8 саҳара. Дар ҳоле ки дар ин соат дар берун будани онҳо Бале, бале, бояд ки дар ҳамин соат ки, бале, гаштугузори онҳо, дар танҳоӣ гаштигузори онҳо, бе шахси болиғ, бе шахси наздик, болиғи қобили меҳнат, гаштугузори онҳо, албатта, дар кӯчаҳои хиёбон умуман манъ карда шудааст. Хуб, аз соати 8 то 16:00 бошад, 101 адад ҷиноята дар бар мегирад, яъне ҷиноятҳое ки рӯзона содир шудагианд, 101 адад. Инчунин 75 адади ҷиноятҳо бошад, аз соати 16:00 то 12:00 дар бар мегиранд. Чуноне ки шумо қайд намудед, дар қиёс ба соли гузашта ва ҳамчунин нишондиҳандаҳое ки дар 2 моҳи охир ба даст омадааст, ҷинояткорӣ миёни ноболиғон тамоили афзуншавӣ дорад. Назари шумо, асосан чӣ омилҳо аст, ки таъсир мекунад, ки ҷиноят зиёд шавад? Масалан, ҳамин гуна, ҳамин қадар корҳои пешгирикунанда бурда мешавад, ҳамин қадар талошҳо, ҳамин қадар мақомотҳо корбарӣ мекунанд, вале ба ҳар ҳол боз зиёд шуда истодааст. Дар ин замина шумо мавқеи волидайнро чӣ гуна арзёбӣ мекунед? Хуб, албатта, ҷараёни инкишофёбии ҷиноят аз ҷониби ноболиғон хеле ташвишовар ҳаст. Имрӯз дар вилояти Суғд хадамоти пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони раёсат ва анамун шӯъбаву гурӯҳҳои он дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар, албатта, нақшаи солонае, ки имрӯз мо дар асоси анамун нақша фаъолият мекунем, дар бандҳои нақшаи фаъолияти кории худам, албатта, вобаста ба пешгирӣ кардани анами зуҳуротҳои номатлуб, кирдорҳои зидди ҷамъиятии ҳуқуқвайронкунӣ аз ваю ҷиноят дар байни ноболиғон, хуб, бандҳои муайян монда, фаъолияти пурзур карда истодаем. Вале бо вуҷуди ҳамин, албатта, чӣ хеле ки таҳлилҳо нишон дода истоданд, мо гуфтем, имрӯз сабабҳои асосии содиршавии ҷиноят дар байни ноболиғон, чӣ хеле ки аз рӯи таҳлилҳо муайян аст, ин то як дараҷа беназоратии падару модар, албатта, ҳаст. Ба кадом хотир ки имрӯз мана қиёс кардем, қариб 70 фисади ҷиноятҳое ки содир мешаванд, ҷиноятҳои дорои характери молмулкӣ дошта, яъне ҷинояти дуздиро дар бар мегиранд. Ин, албатта, пеш аз ҳама анамун категорияи ноболиғое ҳастанд, анамун гурӯҳи ноболиғое ҳастанд, ки аз таълим, аз тарбия беҳад дур мондагӣ ҳастанд. Омили асосии савияи пасти дониши ҳуқуқии ваёро дар назар дорем. Албатта, нокифоягии дониш, нокифоягии саводи ҳуқуқии онҳо вобаста ба ҳаракати худ, ки онҳо ҳаракати беҳаракаи худро дарк намекунанд, даст ба ҷиноят мезананд. Хуб, машғул набудани онҳо ба ягон кор, ба ягон ҳунаромӯзӣ, ба ягон касбомӯзӣ ва инчунин назорати сусти падару модарро дар бар мегирад. Ба кадом хотир ки мана мисоли равшани гуфтаҳои мо ҳамин аст, ки, хуб, аз соати 12:00 шаб то соати 8 саҳар, албатта, бояд ҳар як фарзанд дар зери тарбия, дар зери назорат, дар зери таълими падару модари худ бошад, дар хонаи истиқоматиаш бояд қарор дошта бошад. Вале анамин ноболиғое буданд, ки аз назорат дур монданд, аз тарбия дур монданд, аз таълим дур монданд ва падару модари онҳо аҳамияти ҷиддӣ вобаста ба назорати онҳо набурданд, ки тавонистанд аз фурсати муайяни муносиби худ истифода кунанд, даст ба ҷинояти дуздӣ зананд ва ё ки ҷинояти авбошӣ зананд ва ба дигар намуди ҷиноят даст зананд. Дар ин давраи ҷиноятӣ одамкушӣ низ буд дар миёни ноболиғон? Хуб, дар 2 моҳи соли 2020, яъне соли ҷорӣ, албатта, ҷинояти дараҷаи вазин одамкушӣ дар байни ноболиғон ба қайд гирифта нашудааст, вале дар соли 2019 як адад, албатта, ҷинояти одамкушӣ дар байни ноболиғон буд. Ташаккур. Умуман, аз ҷониби сохторҳои дахлдори раёсат пайваста рейдҳо гузаронда мешавад дар марказҳои дилхушӣ, дар нуқтаи компютерӣ. Мехостам каме бобати ин мавзӯъ маълумот медодед. Бале, дуруст аст. Имрӯз дар чӣ хеле ки мо гуфтем, ки нақшаи таҳризикарии мақомоти корҳои дохилӣ, хадамоти пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони раёсати корҳои дохилии вилояти Суғд дар давоми, агар соли 2018, соли 2019-ро мо муқоиса кунем ва анами 2 моҳи агар соли 2020 мо таҳлилҳоя гап занем, дар ҳудуди вилоят 454 маротиба рейдҳои муштарак аз ҷониби нозирони кор бо ноболиғони раёсат гузаронда шудааст. Ва вобаста ба ҳуқуқвайронкунӣ, вобаста ба қонуншикани ноболиғон, хуб, 1187 нафар ноболиғонеро, ки даст ба ҳуқуқвайронкунӣ заданд, дар анамон рейдҳои шабонаи рӯзонае, ки худи кормандони ҷузъу томҳо гузаронданд. овардан, дастрас кардан ба қайд гирифта шудааст дар утоқҳои корӣ, дар шӯъбаи вазорат, дар ин шаҳри ин ва ё ноҳия гузаронда шудааст. Хуб, бояд қайд кард, ки мақсади асосии гузаронии анами амалиётҳои профилактикӣ дар чи аст? Имрӯз мо гарчанде ки мерем дар мактабҳо бо хонандаҳои муассисаҳои таълимӣ, дар дар маҷлисҳои умумии мактабӣ, дар хуб маҷлисҳои муайяне, ки бо роҳбарият, мувофиқа бо роҳбарияти муассиса дар муассиса ташкил карда мешавад, нозирони кор бо ноболиғон рафта бо он ҷо хуб баромад мекунанд, суҳбатҳо мерӯянд, перомуни ана ҳамун муаммоҳои доғи имрӯз бо онҳо ҳарф мезананд, мисолҳои равшан мебиёранд ва вобаста ба қонунҳои асосии амалкунандаи имрӯзи мо, дар мисоли Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, вобаста ба меъёрҳои муайяни Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои баланд бардоштани савияи дониши хонандагон, толибилмон, ноболиғон албатта гап мезананд. Вале мо дида истодаем, ки имрӯз бо вуҷуди ҳамин қонуншиканӣ аз ҷониби ноболиғон зиёд аст. Аз ин хотир, чӣ хеле ки мегӯянд, татбиқ кардани ҷазо ин набуди тарбия аст, татбиқ кардани ҷазо ин набуди пешгирӣ кардани дигар зуҳуротҳои номатлуб аст. Аз ин хотир хуб хадамоти пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони Раёсати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ва ана ҳамон шӯъбаву гурӯҳҳое, ки дар шаҳру ноҳияҳо ҳастанд, мутахассисҳо ҳастанд, кору фаъолият мекунанд, рейдҳои шабона мегузаронанд дар марказҳои пешбурди бозиҳои компютерӣ. Албатта, Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд машғул шудани ноболиғонро ба бозиҳои компютерии дорои хусусияти зӯроварӣ дошта ва ҳатто мафҳуми асосӣ ин аст, ки тамошои филмҳои дорои хусусияти зӯроварӣ, шаҳвонӣ, экстремистӣ, террористӣ аз ҷониби ноболиғ манъ аст ва падару модар вазифадор аст, ки вобаста ба ин фаъолият кунанд, вобаста ба ин корбарӣ кунанд ва ана ҳамин кирдорҳоро аз ҷониби фарзанди худашон манъ кунанд. Вале рейдҳои шабонаи мо нишон медиҳад, ки имрӯзҳо дар марказҳои пешбурди бозиҳои компютере, ки дар шаҳру ноҳияҳои вилоят ҳастанд, фаъолият карда истодаанд, ноболиғҳо ворид мешаванд дар вақти шабона ва бо тағйири иловаҳои нави Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, ки 17 майи соли 2018 ба тасвиб расид ва дар қонун меъёрҳои муайян ивазҷӯӣ иваз карданд ва яке аз бандҳои асосии моддаи 8, ки имрӯз тибқи тағйироти ворид гарда дар сархати 10-и моддаи 8-и қонун, хуб ворид шудани ноболиғонро баъд аз соати 18:00 дақиқа ба ҳамин марказҳои пешниҳоди бозиҳои компютерӣ манъ кардааст. Яъне ки ноболиғ наметавонад баъд аз соати 18:00 дақиқа ворид ба ҳамин марказҳо гардад. Ин ҳама як барои таъмин кардани анамин меъёр, барои таъмин кардани дигар бандҳои меъёри қонуни мазкур имрӯзҳо рейд мегузаронем, хуб рейдҳои муштарак мегузаронем. Албатта, дар баъзе рейдҳои муштараки мо хуб дигар институтҳои шаҳрвандӣ, дигар хуб кормандони ин ё он мақомотҳо, дар мисоли мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кӯдак, хуб маориф иштирок мекунанд. Дар якҷоягӣ рейдҳои муштарак мегузаронем ва ҳамин ҳуқуқвайронкуниро ошкор мекунем. Вобаста ба марказҳои дилхушӣ бошад, албатта, чӣ хеле ки қонун муайян кардааст, имрӯз ноболиғони то ба синни 18 сола буда ворид шудан ба марказҳои дилхушӣ, дискоклубҳо ва ҷойҳои дилхушкунанда манъ карда шудааст. Албатта, ба ҳамин ҷойҳо, ки бештар дар марказҳои шаҳру ноҳияҳо, бигзор на дар ҳама шаҳру ноҳия ҷой дошта бошад, вале ҳаст. Мо имрӯз дар асоси нақшаҳои вобаста гардида, дар асоси нақшаҳои таҳризӣ шуда рейдҳои шабона мегузаронем, ташриф мебарем ва дар ҳолати муайян шудани анама ноболиғҳо чӣ дар марказҳои пешниҳоди бозиҳои компютерӣ, чӣ дар марказҳои дилхушӣ, дар асоси меъёрҳои муайян кардани Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон падару модари онҳо даъват карда мешаванд, нисбати ба ё маводҳои маъмурӣ тартиб дода, ба суд ирсол карда мешаванд, ки вобаста ба ҷарима кардан ё ки татбиқ кардани умуман ҷаримаву огоҳӣ ба салоҳияти суд вогузор карда шудааст. Чораҷӯӣ аз ҷониби мақомоти суд нисбати онҳо дида мешавад. Ташаккури зиёд. Умуман, вобаста ба марказҳои дилхушӣ шумо қайд намудед, мехостам фаҳмида бошам, ки дар ҳамин давра ягон ҳолат буд иштироки ноболиғон дар чунин марказҳо? Дар тӯли 22 моҳи соли ҷорӣ, 2 моҳи соли ҷорӣ, албатта, дар марказҳои дилхушӣ бо сабаби он ки корҳои профилактикӣ дар ҳамин марказҳо ва бо худи ҳамин соҳибони марказҳои дилхушӣ мо корбарӣ пурзур кардагӣ ҳастем, ворид шудани онҳоро албатта иҷозат наметиҳанд. Гарчанде ки дар солҳои гузашта мо вобаста ба ин ҳолат ҳуқуқвайронкунӣ ошкор карда будем бо тартиб додани маводҳои муайян нисбати шахсони масъул, албатта, ин чиз То як дараҷа пешгирӣ карда шудааст ва айни ҳол ҷой надорад. Айни ҳол ҷой надорад, лекин дар марказҳои пешниҳоди бозиҳои компютерӣ дар ҳамин 2 моҳ ҳангоми гузарондани рейдҳои муштарак дастрас кардагӣ ҳастем, нисбати волидайн мавод карда ҳастем, нисбати ҳам хуб соҳиби маркази пешниҳоди бозиҳои компютерӣ, ки ҳар яки онҳо тибқи қонунгузории кишвар муайян карда шудагианд, фаҳмонда, корҳои фаҳмондагӣ гузаронда шудагианд. Худи ҳамон нафароне ки соҳиби ҳамон марказ ҳастанд, огоҳонда шудаанд. Хуб, дар сурати риоя нашудани меъёри муайяни қонун нисбати худи онҳо низ ҷавобгарӣ татбиқ шудагӣ аст, протоколи маъмурӣ тартиб дода мешавад ва миқдори муайяни ҷаримабандӣ низ нисбати онҳо татбиқ карда мешавад. Албатта ташаккури зиёд. Мехостам каме мушаххастар вобаста ба чораандешиҳое ки нисбати волидан шуд барои риоя накардани талаботҳои қонун. Агар вобаста ба ҳуқуқвайронкунии ноболиғон истода гузарем, дар сурати вайрон гардидани анамин механизми қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд аз ҷониби волидан, мо танҳо бо моддаи 90 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати онҳо протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб медиҳем. Хуб, албатта бандҳои гуногуни моддаи 8 ва моддаи 9 қонуни мазкур ҳуқуқу ӯҳдадориҳои падару модарро дар таълиму тарбияи фарзанд муайян кардааст. Тамоми ҳуқуқвайронкуние ки ноболиғон содир мекунанд ва анами меъёрҳо вайрон мешавад, нисбати волидан маводи маъмурӣ тартиб дода мешавад. Хуб, барои он ки ҳадаф аз қабули қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ин пурзур намудани масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд аст. Дар рӯҳияи инсондӯстӣ, ҳувияти миллӣ, хештаншиносӣ, худогоҳию дар рӯҳияи ватандорӣ, дар рӯҳияи зиндагии мустақил тарбия кардани фарзанд ки аст, мақсади қонун дар аз ин иборат ки аст. Имрӯз ҳар як ҳаракате ки худи ноболиғ мекунад, ҷавобгар падару модар ҳаст. Албатта гарчанд агар аз ҷониби вай ҷиноят содир карда шаваду тибқи қонунгузориҳои кишвари мо ҳаракатҳои вай вобаста ба ин ё он меъёри кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавобгарии ҷиноятӣ пешбинӣ шуда бошад, албатта кашида мешавад, вале дар баробари ин падару модар ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб мешаванд. Ба кадом хотир ки имрӯз бояд қонун ҳадаф гузоштааст, қонун татбиқ шудааст ва қонунро халқи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар як ҷойга қабул карданд. Имрӯз бояд падару модар тамоми ҷаҳду талоши худро дар тарбияи фарзанди худаш бароҳ монад ва анамин қонуншиканӣ аз ҷониби онҳо аз байн бурда шавад. Мехостам каме вобаста ба корбариҳои хадамот дар самти пешгирии ҷинояткори миёни ноболиғон ҳарф мезанед, дар мисоли мулоқотҳо дар муассисаҳои таълимӣ ва дигар корҳое ки аз ҷониби хадамот анҷом дода мешаванд. Хуб, вобаста ба корбариҳои хадамот, албатта чӣ хеле ки қайд кардем, имрӯз мо дар тамоми муассисаҳои таълимии ҳудуди вилояти Суғд, мактабҳои миёнаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, хуб, мактабҳои ғайридавлатӣ, литсей ва коллеҷҳо аз ҷониби нозирони анами хадамот дар тамоми муассисаҳои ҳудуди вилоят, ки 928 ададро дар бар мегиранд, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, бо хонандаҳои муассиса, махсусан синфҳои болоӣ, суҳбатҳои профилактикӣ гузаронда мешавад. Албатта ин дар тӯли сол ҳолатҳое мешавад, ки дар баъзе муассисаҳои таълимӣ зиёдтар гузаронда мешавад, такрорӣ гузаронда мешавад. Мақсади асосӣ пеш аз ҳама гузарондани суҳбатҳо бо онҳо, хуб, анамин нишондодҳо, ана ҳамин масъалаҳое ки имрӯз дуғи рӯз аст, имрӯз проблемаи ҷамъият аст, имрӯз як зуҳуроте шудааст ки мардум ба ташвиш аст. Ҳамаи инҳоро мо ба ҳар як ноболиғ, ба ҳар як хонандаи муассисаи таълимӣ, чи духтар, чи писар, албатта ҳангоми баромад, ҳангоми вохӯрӣ қайд мекунем, суҳбат мекунем. Албатта вобаста ба меъёрҳои қонунии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд бошад, ҳар як банди қонун аз ҷониби нозирони хадамот, шахсони масъуле ки баромадкунанда ҳастанд, мераванд, мулоқоту баромад мегузаронанд, вохӯрӣ мегузаронанд. Хуб, бо тафсири он албатта ба саҳми хонандагони муассисаи таълимӣ мерасонад. Ба ғайр аз ин, худи роҳбарони муассисаи таълимӣ, яъне директорои мактабҳо вазифадор карда шудаанд дар якҷоягӣ бо кормандони мақомоти корҳои дохилӣ, инчунин мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кӯдак аз дар шаҳру ноҳияҳо фаъолият мекунад. Онҳо низ дар якҷоягӣ бо мо мерем. Хуб, худи прокуратура, кормандони Мақомоти прокуратура ҳастанд, ки дар як ҳамкорӣ бо мо мераванд, суҳбатҳо мегузаронанд. Хуб, албатта, агар як шохаи фаъолияти хадамоти пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони раёсат умуман дар самти мулоқоту баромад бошад, дигар самташ ин аст, ки барои пешгирӣ кардани қонуншиканӣ, ҳуқуқвайронкунӣ, ҷиноят, даст назани ноболиғон ба ҳар гуна кирдорҳои зидди ҷамъиятӣ, ин ҷалб намудани дигар институтҳои шаҳрвандӣ аст. Яъне ки дар баробари он ки худи мақомоти корҳои дохилӣ фаъолият мекунад, худи дар мисоли шӯъбаи маорифи шаҳру ноҳия фаъолият карда истоданд, дигар мақомотҳое, ки мо инҷо қайд кардем, ҳастанд раисҳои маҳалла, ҷамоат, хуб, ҳастанд фаъолони маҳалла, ҳастанд имомхатибони маҳалла, ҳастанд он нафарони фаъоли ҷомеа, ки барои пешгирӣ кардани ана ҳамин ҷинояткорӣ аз байни дар байни ноболиғон суҳбатҳо мегузаронанд. Албатта, ҷалб шудагӣ ҳастанд, дар якҷоягӣ бо кормандони мақомот фаъолият мекунанд. Дар анамон агар ҳастанд, албатта, гурӯҳи муайяни ноболиғоне, ки имрӯз аз синфи нӯҳ баромадагӣ ҳастанд, як қисмашон дар литсей ва коллеҷҳо таҳсил мекунанд, қисми дигарашон шояд ба ҳунаромӯзӣ ҷалб шуданд, вале ҳастанд категорияи муайяне, ки дар ҳисоботҳо нишон медиҳад, дар ягон ҷо таҳсил намекунанд. Аз ин хотир бо мақсади дар тамоми қишрҳои ҷомеа ба роҳ мондани анами корҳои профилактикӣ, дар тамоми қишрҳои ҷомеа, умуман бо тамоми шаҳрвандон бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ бобати қонунҳои амалкунандаи Ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба анами кирдорҳои зиддиҷамъиятӣ аз ҷониби ноболиғон, ки ҳадафи асосии мо решакан кардани он аст, имрӯз корбарӣ карда мешавад. Ба ғайр аз ин, албатта, санҷишҳои бисёр гузаронда мешавад. Дар худи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ санҷишҳо аз ҷониби нозирони кор бо ноболиғони мақомоти корҳои дохилӣ гузаронда мешавад. Дар натиҷаи санҷишҳо ҳуқуқвайронкунӣ муайян карда мешавад. Албатта, ҳуқуқвайронкуниҳо бо даъват кардани падару модар ва ё ки шахсҳои онҳоро ивазкунанда, дар мисоли васӣ ва парастор ва дигар шахсҳои онҳоро ивазкунанда даъват карда мешавад, бо онҳо суҳбатҳо гузаронда мешавад, хуб, маводҳои муайян тартиб дода мешавад. Хуб, ба ғайр аз ин, албатта, ман чӣ хеле ки гуфта истодем, тавассути телевизион ва радио аз кормандон ҳастанд, ки баромад мекунанд, суҳбатҳо мегузаронанд. Хулоса, имрӯз хадамоти пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонон тасмим гирифтааст, ки дар соли ҷорӣ барои беҳтар намудани анамин фаъолият дар ҳамин самт чорабиниҳои бисёрро гузаронад, то ки мо тавонем, ки анамин сафи ҷинояткоронро дар байни ноболиғон кам кунем, сафи ҷинояткоронро аз байн барем ва шумораи ҷиноят низ то як дараҷа кам ёбад ва ҷараёни инкишофёбиаш низ боздошта шавад. Дар мавриди ҳамин чорабиниҳое, ки гуфтед, мушаххасан гуфта метавонед, чӣ гуна чорабиниҳо? Албатта, имрӯз дар ҳудуди вилоят аз ҷониби мо амалиётҳои оворагард, амалиёти талбанда, амалиёти наврас, албатта, вобаста ба ҳамин мафҳумҳо агар назар афканем, ҳар як мафҳум як маънои хосро дар бар мегирад, вале мо бояд ба саҳми шумо расонам, ки агар ҳисоботи омории ана ҳамин 2 моҳро мо ба соли гузашта истода намегузарем, агар ҳамин 2 моҳи соли ҷориро мо назар афканем, фақат бо сабаби оворагардӣ 253 нафар ноболиғон ба утоқҳои кории нозирони кор бо ноболиғон дастрас карда шуданд. Албатта, ноболиғоне ҳастанд, ки аз ҳисоби дарс ба оворагардӣ машғул мешаванд, ноболиғоне ҳаст, ки аз хонашон баромада бо мақсади дарс умуман ба дарс ташриф намебуранд ё ки дар вақти шабона баъд аз соати 8:00 дақиқа, ки чӣ қадари қонунгузор муайян кардааст. Хуб, дар асоси Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар асоси банди 5 моддаи 4 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, аз 31 апрел, хуб, то 1 сентябр аз соати 10:00 то соати 6 саҳар гаштугузории ноболиғонро дар кӯчаҳои хиёбон манъ кардааст ва аз 31 октябр бошад, то аз 1 октябр то 31 март гаштугузории ноболиғонро баъд аз соати 8:00 дақиқа манъ кардааст. Албатта, барои таъмин кардани ҳамин меъёрҳо низ дар натиҷаи гузарондани рейдҳо, амалиётҳое, ки мо гуфтем, оворагард, наврас, талбанда, гурӯҳи ноболиғон бо сабаби оворагардӣ мана 253 нафар. Вобаста ба амалиёти талбанда бошад, албатта, имрӯз ҳастанд нафароне, ки дар бо мақсади ба даст овардани маблағи муфт, бо мақсади ба даст овардани як маблағи муайян ба гадоӣ машғул мешаванд, ба талбандагӣ машғул мешаванд. Албатта, бисёртар дар марказҳои шаҳру ноҳияҳо анами гурӯҳи ноболиғон ҳастанд, ки падару модари онҳо як қисмашон умуман аз назорати онҳо бетараф ҳастанд ва ҳатто қисми дигарашон шояд то як дараҷа ба ҳамон маблағи ҷамъовардаи фарзанди худашон бо роҳи фарзандонашонро водор мекунанд, ки ба ин кор машғул шаванд. Водор мекунанд, ки фарзандони онҳо ба ҷамъ намудани маблағи муайян машғул бошанд. Албатта, ин гуна ноболиғон албатта зери назорат ҳастанд, ҳар рӯз, рӯзона, шабона санҷиш гузаронда мешаванд. Дар ҳолати муайян шудани ҳамин категорияи муайяни ноболиғон бо шахсони наздики онҳо, аз ҷумла падару модари онҳо, ва агар албатта падару модар надошта бошанд ё ки падар надорад, ё ки модар надорад, албатта ин гуна ноболиғонам ҳастанд, дар зери парастории кадом нафаре ки бошад, бо онҳо суҳбатҳои фаҳмондагӣ гузаронда мешавад. Албатта, ин яке аз ҳамон амалиётҳо, яке шумо гуфтед, дар назар доред, ҳамино аст. Албатта, дар тӯли ҳар моҳ як маротиба, ду маротиба вобаста ба нақшаи таҳриршуда гузаронда мешавад. Ташаккури зиёд. Умуман, агар оморҳоро назар андозем, бештар ҷиноятсодиркунӣ дар кадом шаҳру ноҳияҳо аст дар миёни ноболиғон ва ҷиноятсодиркунӣ дар деҳот зиёд аст ё ки дар шаҳр? Вобаста ба мавқеи содиршавии ҷиноят агар назар афканем, албатта, дар ҳудуди марказҳои шаҳрҳои калон шумораи ҷиноятҳо дар байни ноболиғон хеле зиёд аст. Махсусан мо дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд агар гирем, дар соли 2001, соли 2019 аз ҷониби толибилмо, хонандаҳои муассисаи таълиме, ки дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд зиндагӣ мекунанд, таҳсил мекунанд, албатта, 79 адади ҷиноят содир кардагӣ ҳастанд, ки дар соли 2018 ин шумора 47 ададро ташкил мекард. Албатта, хуб, бисёртар назар дорем ҷиноятҳои бо мегӯем, ки дуздӣ аст аз ҷониби ноболиғон дар ҳудуди марказҳои шаҳру ноҳияҳои калон, махсусан шаҳри Хуҷанд агар назар афканем, албатта, аз ҷониби ноболиғу ҷиноятҳои дуздӣ ба ҳамон хотири зиёд содир шудааст, ки дар ин ҷо ноболиғоне ҳастанд, ки аз оилаҳои носолим ҳастанд, ноболиғоне ҳастанд, ки аз ҷониби падару модари онҳо вазъияти анамин моддиву маишии хонандагон, таъмин кардани худи фарзандонашон бо маводи ғизоӣ, бо маводи маишӣ дигару дигар таъмин карда нашудааст ва шароити дуздӣ фароҳам аст, албатта, аз ҷониби онҳо, барои он ки дар марказҳои шаҳр бозор ҳаст, мағоза ҳаст, дигар ҷойҳои ҷамъиятӣ ҳастанд, ки то як дараҷа фароҳам ҳастанд барои дуздидан ва барои ғорат кардан. Аз ҳамин хотир ноболиғҳо бисёртар дар марказҳои шаҳрҳои калон. Шумо дар назар доред, то андозе муҳит низ таъсир мекунад? Муҳит таъсир мекунад, албатта, муҳит 100% таъсир мекунад. Аз ҳамин ҳисоб аз ҷониби хонандаҳо, махсусан хонандаҳои муассисаи таълимӣ, агар ҳамин шаҳри Хуҷанд агар 79 ҷиноят агар дар назар дошта бошем, агар қисми зиёди ҷиноятҳо аз ҷониби ноболиғоне, ки хонандаҳои муассисаи таълимӣ ҳастанд, содир карда мешавад. Ташаккури зиёд. Агар дар мисоли шаҳру деҳот бигирем, чӣ гуна аст муқоиса? Хуб, албатта, дар муқоиса ба ҳамин дар ноҳияҳои дигар низ шумораи ҷиноятҳо зиёд ҳастанд. Агар дур намери, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар тӯли як сол 31 адад ҷиноят, ки назар ба соли 2018 11 адад ҷиноят зиёд аст. Ин ҳам ҷиноятҳои, хуб, авбошӣ, ҷинояти дуздӣ ва боқимонда дигар намуди ҷиноятҳое, ки дар Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ гардиданд. Албатта, ҷиноятҳое, ки аз тарафи аз баъзе ноҳияҳое ҳастанд, ки албатта хело дар ҷиноят сафи ҷинояткорӣ дар сатҳи паст қарор дорад, яъне ки ҷиноят аз ҷониби ноболиғон камтар содир карда шудааст, махсусан ноҳияи Айнӣ. Гарч, хуб, дар соли 2018 агар се адад ҷиноят аз ҷониби ноболиғон буд, дар соли 2019 ин ба як адад расидааст. Албатта, кам ҳаст, беҳбудӣ ҳаст. Дигар шумораи дигар ноҳияҳое ҳастанд, ки албатта беҳбудӣ вобаста ба, хуб, содиршавии ҷиноят дар байни ноболиғон дида мешавад. Хуб, имрӯз умуман дар тамоми ноҳияҳо дар қаламрави вилоят ҳастанд нозирон, ҳастанд кормандони мақомоти кории дохилие, ки самти фаъолияти онҳо, хуб, ин пешгирӣ кардани ҷиноят дар байни ноболиғон ба ҳисоб меравад. Умуман, тамоми кормандони мақомоти корҳои дохилӣ, мақсади асосии имрӯз ҷомеаи имрӯзи мо, албатта, пеш аз ҳама пешгирӣ кардани ҷиноят аст. Мақсади ягонаи мо барои ҳамин суҳбатҳо, гузаронии суҳбатҳои профилактикӣ, гузаронии рейдҳои, гузаронидани амалиётҳои профилактикӣ бо андешидани дигар чораҳо вобаста ба пешгирӣ кардани ҷиноят, ин аз ҳамин иборат аст. Хуб, инчунин қайд кардан ба маврид аст, ки албатта имрӯз дар ҳолати муайян гардидани анами ноболиғоне, ки ҷиноят содир мекунанд ё ки содир карданд, ва ҷиноят ноболиғоне, ки ба ҳуқуқвайронкунӣ зиёд даст мезананд, ноболиғоне, ки душвортарбия ҳастанд, ноболиғоне, ки дар маҳалли ҷои истиқомати худашон онҳо худро ҳамчун пешво ва ё худ лидер муаррифӣ мекунанд ва аз ҳаракатҳои онҳо эҳтимолияти содир кардани ҳуқуқвайронкунӣ ва ҷиноят ба назар мерасад, имрӯз хадамоти пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонон барои пешгирӣ кардани анаме, барои тарбия кардани онҳо дар рӯҳияи дурусти ҳаёт. Ба тамоми институтҳои шаҳрвандӣ, ба ҳамаи шохаҳои муҳими ҳаёти ҷамъиятӣ, ки дар асоси қонуни мазкур вазифаи асосияшон таълиму тарбия аст, пешниҳод ирсол мекунад. Мисол, пешниҳодое, ки имрӯз мо ирсол мекунем вобаста ба анами ҳолат, пеш аз ҳама, албатта, пешниҳод мекунем ба муассисае, ки вай таҳсил мекунад дар он ҷо, мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ ё муассисае, ки умуман дар он ҷо таҳсил мекунад, ба ҷамоате, ки дар он ҷо зиндагӣ мекунад, ё ки маҳаллае, ки дар он ҷо истиқомат дорад, ба номи раиси маҳалла, ба номи анамон як раиси дом, раиси бинои истиқоматӣ. Албатта, хуб, инчунин ба мақомоти ҳифзи кӯдаки, мақомоти ҳокимияти иҷроияи шаҳру ноҳия фиризонда мешавад, то ки аз ҷониби онҳо бо ҷалб намудани мутахассисони соҳа дар мисоли равоншинос корбарӣ карда шавад бо онҳо, аз ҷониби калонсолон, аз ҷониби нафароне, ки хуб, дар маҳалла як мавқеи муайян доранд, як обрӯ доранд, як онҳоро гӯш мекунанд, як насли ҷавон, бо мақсади тарбия кардани онҳо пешниҳодҳо ирсол карда мешавад. Ва ҳамаи пешниҳодҳои ирсол кардани хадамоти мо аз ҷониби онҳо ба таври пурра баррасӣ карда мешавад. Нисбати ноболиғ дар муассиса бошад, як мураббии ҷамъиятӣ таъин карда мешавад, яъне ки роҳбари синф аст ё равоншинос аст ва ё ягон омӯзгори беҳад фаъол аст, омӯзгоре аст, ки таҷрибаи хуби корӣ дорад, ҷалб карда мешавад, ки анамон ноболиғро дар рӯҳияи дуруст тарбия кунад. Дар баробари оила мавқеи муассисаҳои таълимӣ низ дар тарбияи насли наврас басо назаррас аст. Ва агар мо ба шумори ҷиноятҳо назар андозем, аксари он ҷиноятҳо аз ҷониби нафароне содир шудааст, ки аз таҳсил дур мондаанд. Мефиристед, ки дар ин давра нисбати волидоне, ки барои аз таҳсил дур мондан ки мусоидат намуданд, ягон корбарӣ сурат гирифт? Албатта, имрӯз дар Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон меъёри муайян, моддаи 164 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ин меъёре аст, ки ҳангоми муайян кардани ҳаракатҳои вобаста ба, хуб, монеӣ барои таҳсил аз ҷониби волидан, нисбати онҳо парвандаи ҷиноӣ оғоз карда мешавад. Албатта, дар 2 моҳи соли, хуб, ҷорӣ аз ҷониби худи хадамоти пешгирии ҳуқуқи байни ноболиғон ва ҷавони раёсат, албатта, имрӯз зарурати гуфтани ному насабу умуман ҷои истиқомат нест, ҳастанд оилаҳое, ки ба содир кардани ҳамин ҷиноят даст заданд. Хуб, фарзанди худро ба таҳсил не, барои он ки ба кор, ба умуман нигоҳубини хона, ба нигоҳубини фарзанди хурдсол ҷалб кардаги ҳастанд. Ва дар солҳои қаблӣ низ ин чиз буд, ки нисбати онҳо мо худамо дар натиҷаи муайян кардан, дар натиҷаи ҳамкории муассиса, дар натиҷаи ҳамкорӣ бо маҳалла ва дигар институтҳои шаҳрвандӣ, ҳамин категорияи ноболиғон муайян карда шуд. Нисбати падару модари онҳо маводҳои муайян ба прокуратура ирсол карда шуд, ки албатта аз ҷониби прокуратура нисбати волидан парвандаи ҷиноӣ оғоз карда шуд. Хуб, худи ноболиғоне, ки аз таҳсил дур монда буданд, ба таҳсил баргардонда шуданд ва ба ҳаёти муқаррарӣ ҷалб карда шуданд ва имрӯз таҳсил карда истоданд. Мефтед, ки ин омил тамоюли афзуншавӣ дорад ё ки камшавӣ дар муқоисаи оморҳо? Дар муқоиса бо солҳои қаблӣ, албатта, ин шумора хело кам аст, барое ки имрӯз, албатта, падару модар, ҳар як волидане, ки имрӯз ҳастанд, онҳо ҳаракатҳои худро дарк карданд. Рӯзо рӯз, сол то сол онҳо аз анамин қонунҳои амалкунандаи мо бархурдор ҳастанд. Ва албатта, дар ин ҷо асосан фаъолияти хадамот, фаъолияти дигар мақомотҳои назоратӣ, дигар мақомотҳои қудратӣ, умуман дигар институтҳои шаҳрвандӣ низ ба назар мерасад, ки ана ҳамин қонуншиканӣ, ана ҳамин ҷинояткорӣ аз ҷониби волидайн барҳам дода шавад. Албатта, нисбати солҳои қаблӣ кам ҳастанд. Бале, ташаккури зиёд. Шумо дар ин раванд, дар ин соҳа таҷрибаи зиёд доред. Мехостам пешниҳодҳои худро бобати пешгирии ҷинояткорӣ миёни ноболиғон гуфта бошед ба он нафаре, ки моро тамошо мекунанд. Хуб, албатта, ман тавсияи аслии худ барои ҳамин бинандагони азиз ва тамоми падару модароне, ки имрӯз, мисол, соҳиби фарзанд ҳастанд, дар оила як, ду, се ва зиёда фарзанд доранд, албатта, пешниҳод мекунам, ки имрӯз ҳар як ҳаракати фарзанди худро зери назорати доимӣ ва қатъӣ гиранд, зеро муҳит, зеро ана ҳамон як гурӯҳи муайян метавонад, ки як нафар, як ноболиғе, ки баодоб аст, баахлоқ аст, дониши нағз дорад, умуман одобу рафтори намунавӣ дорад, ба роҳи бад барад. Ин якум аст. Дуюм ҳамин аст, ки албатта, имрӯз чӣ хеле ки мо таҳлил кардем, тавсияам ҳамин аст, ки имрӯз мо ҳаракат карда истодем, ки ҳамаи анамон оилаҳои носолим, ҳамон оилаҳое, ки дар оилаҳои онҳо фарзанд, дар оилаҳои носолиме, ки фарзандон зиндагӣ мекунанд, ноболиғон зиндагӣ кунанд. Бо онҳо корбарии зиёд карда истодем ва ҳамин корбарии мақсадноки мо, албатта, баҳри пешгирӣ кардани ҷиноят аст. Як чизи дигар ҳам ин аст, ки имрӯз мактаб, албатта, дар соати муайяне, ки ба таълим фаро мегирад ноболиғро, ҷавобгар аст. Имрӯз мактаб фаъолият мекунад, роҳбарони синф ҳастанд, директори муассиса ҳастанд, муаллиму омӯзгорони фаннӣ ҳастанд, вале баъд аз чӣ ки қонун ҳам ҳамеро муқаррар кардааст, баъд аз ҷавоб шудан аз муассиса боқимонда дар зери назорати падару модар аст. Аз ин хотир ягона муаммое, ки имрӯз мо дорем, назорати сусти волидон дар болои фарзанди худ аст. Барои ҳамин мо эҳтиромро хоҳиш мекунем, ки ҳар як падару модар назорати шабонарӯзӣ бурдани корҳои ҷилавгириву бурдани суҳбатҳо бо фарзанди худро дар ҳамин раванд пурзур кунад. Танҳо бо ана ҳамин мо метавонем, ки имрӯз пеши рӯи қонуншиканӣ гирем. Албатта, имрӯз на як мақомот, на як институти алоҳидаи шаҳрвандӣ вобаста ба бурдани корҳои инфиродиву корҳои муайяни умумӣ пеши роҳи пурраи ҷинояткориро гирифта наметавонад. Агар назорати фарзанди худ аз ҷониби волидайн пурзур шавад, онҳо ҳаракату беҳаракатии фарзанди худро фаҳмонанд, албатта, савияи дониши онро баланд кунанд, волидайн худашон агар савияи дониши ҳуқуқии худро баланд кунанд, малак хуб дар ҷодаи ҳаёт, албатта, ба фарзанди худ роҳҳои дурусти зиндагӣ карданро гап зананд, ман фикр мекунам, ки албатта ҷинояткорӣ 100% аз ҷониби ноболиғон пешгирӣ карда мешавад ва сафи ҷинояткорон низ кам мегардад. Дуруст, як ҳикматам аст, ки ба нафаре гуфтанд, ки барои чӣ фарзандонатро тарбия намекунӣ? Гуфт, ки ман онҳоро тарбия намекунам, онҳо ҳар чизе, ки аз ман мебинанд, ҳамонро иҷро мекунанд. Ман кӯшиш мекунам, ки худам шахси хуб бошам, то фарзандонам низ инсони шоиста ба воя расанд. Ва ташаккури зиёд барои як суҳбати самимӣ, барои як суҳбати хуб ва фикр мекунам, ки ин суҳбати мо боз як такони дигар мешавад ба онҳое, ки моро тамошо мекунанд, барои ҳис намудани масъулияти падар ё модар будани худ. Ва умед мекунем, ки насли навраси мо аз он ҳама шароити имконоте, ки имрӯз аз ҷониби ҳукумати кишвар фароҳам оварда шуда, самаранок истифода мекунанд ва вақти қимати худро ба донишандӯзӣ, илмомӯзӣ ва корҳои муфид сарф менамоянд. Ва дар фарҷоми барнома мехостам гуфтаниҳои шуморо ба бинандагон шунида бошем. Хуб, албатта, имрӯз мо ҳаракат мекунем. Ман, хуб, ба ҳамаи он нафароне, ки имрӯз моро тамошо мекунанд, хуб, суҳбати моро шуниданд, гарчанде ки муддати кӯтоҳ буд, албатта, вобаста ба меъёрҳои муайяни қонун гап задану таҳлил кардану гуфтан имкон фароҳам нест, вале мо ҳаракат мекунем, ки дар тамоми ҷомеа, дар тамоми қишрҳои ҷомеа, то ба андозае ки ҳадди имконе, ки мо қудрат дорем, вақт дорем, тавоноӣ дорем, бо аҳли ҷомеа ҳамсӯҳбат мешавем, дар пешгирӣ кардани ҷинояту ҷинояткорӣ саҳмгузор мешавем ва эътимоди комил дорам, ки албатта сафи ҷинояткорону сафи ҷинояткорӣ аз ҷониби ноболиғон хело кам карда мешавад. Ташаккури зиёд. Бори дигар миннатдорӣ баён мекунем ба шумо. Ва тамошобинони азиз, ёдовар мешавем, ки дар меҳмонии барнома қарор доштанд Қурбонзода Пайрав Амиршо, нозири калони хадамоти пешгирии ҳуқуқвайронкунии байни ноболиғон ва ҷавонони Раёсати Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд. Ва мо дар ин барнома вобаста ба ҷиноятсодиркунӣ миёни ноболиғон суҳбат кардем ва фикр мекунам, ки ин як суҳбати муфид аст барои волидайн, барои огоҳии онҳо. Ва изҳори умед мекунем, ки ин суҳбати моро онҳое, ки тамошо карданд, ба манфиат истифода мекунанд. Ва дар фарҷоми барнома ба якояки шумо хонадони обод, рӯзгори осурда ва тамоми хушиҳои оламро таманно дорем. Хайр, саломату сарбаланд бошед.